дуруд ҳамватанон, ду сухан гуфтанӣ будам дар барои либос. Либос қонунҳои нав, ки дар Тоҷикистон мебарояд. Дар барои либос бисёр одамо гап мезананд, ки занҳо бояд сатр пӯшад ё на. Ин сатр аз куҷо омадааст ва ин сатр либоси миллӣ ҳаст ё не. Ин масъалаи ман гап намезанам, ҳамин масъала умуман ман чақа намешавам. Лекин ман ду сухан гуфтанӣ будам дар барои либоси мард, либосҳои тоҷик, марди тоҷик, ки дар Тоҷикистон мепӯшанд. Асосан дар мактабҳо, университетҳо, дар маҷлиси олию ғайра офис. Бисёр мардакҳои тоҷик ҳозир костюмбрюк мепӯшад, рубашкаи сафед, изори брюки сиёҳ ва пиҷаки сиёҳ, костюмбрюк. Занҳо бояд дар мактаб бояд кофточкаи сафед пӯшад ва юбкаи гӯем сиёҳ. Кофточкаи сафед ва юбкаи сиёҳ ҳамчун мактаб мепӯшад. Ин аз куҷо баромадааст? Костюмбрюк аз куҷо баромадааст? Ман ба шумо як сухан мефаҳмонам, ки ин либоси миллии ҷӯтӣ ҳаст, яъне ҷӯтҳое ки хасидах ном дорад. Ҷӯтҳое ки дар Аврупо зиндагонӣ мекарданд, онҳо либоси миллии онҳо ҳамин тавр аст. Яъне мардахҳо костюмбрюк мепӯшанд ва аз болои ба сарашон кипа мепӯшанд, ранги тоқи мусулмоно барин, ва ё ки шляпа мепӯшанд, мисол шапкаи шляпа ва костюмбрюки сиёҳ и рубашкаи сафед. Ин либоси миллии ҷӯто аст. Марҳамат, дар ҳамин сурат шумо метавонед дидан либоси миллии мард ва либоси миллии зани ҷӯт. Чӣ тавр ин либоси ҷӯтҳо ба дунё баромадааст? Ба ғайр аз ҷӯтҳо дигар миллатҳо мепӯшидагӣ шуданд. Дар Европа бисёр ҷӯтҳо дар бонк кор мекарданд, коригари бонк буданд ва барои он ки ҳамчун мусулмоно пулро қарз додан наметавонанд, европейцоям одамои Аврупо бо бонк сару кор надоштанд ва дар бонк асосан ҷӯтҳо кор мекарданд ва ҷӯтҳо ба кори худ либоси миллӣ пӯшида меомаданд. Барои он ки ин либоси миллӣ ҳаст ва ё бояд фақат либоси миллии худро пӯшанд. Ин ҷӯтҳои Европ гӯем, ман чӣ тавр гуфтам, номи онҳо хасидах ҳастанд. Ин либоси миллии хасидах, ки дар бонкҳои Европа, дар бонкҳои Германия, Полша ва дар бонкҳои Англия, Европ кор кардагӣ буданд. Баъд аз он ва ё ба корхона ба либоси миллӣ меомаданд. Баъд аз он ин либос ба тамоми дунё ҳамчун либоси гӯем ки дипломатӣ баромад, ҳамчун либоси гӯем ки либосе ки шумо дар яъне ба дигар суханҳо гӯем ки ин либос диловой стил ҳисоб мешавад. Диловой стил. Биёем тамошо кунем. Марҳамат, ҷӯтҳо дар Изроил ба либосҳои миллии худ ба кӯча баромаданд ва дар кӯчо мегарданд. Дар Амрико калон районҳо ҳаст, калон шаҳрҳо ҳаст, ки ҷӯтҳо зиндагонӣ мекунанд ва анамин тавр либос мепӯшанд. Ин либоси миллии ҷӯтҳо ҳаст. Ана акун фикр кунед, моҳон дар Тоҷикистон маҷбур мекунанд, ки дар институту мактаб анамин тавр либос пӯшанд, анамин тавр костюмбрюк. Ин либоси кӣ ҳаст? Либоси миллӣ ҳаст. Яъне либоси худро мумкин нест пӯшидан ва либоси ҷӯтиро мумкин аст. Мана марҳамат. Суртукҳои дароз ё ки пиҷак, изору брюкати пиҷак. Ин либоси шакли либоси миллии ҷӯто. Хасиди ном доранд. Хасиди.
ин ҷутои Европ, либоси миллии онҳо ҳамин тавр мебошад. марҳамат. ин либосҳои мардуми ҷут ҳамчун либоси миллӣ аст. шинос метавонад ба чашми шумо ё не? боз коме гап мезанад дар барои либоси бегона. ва боз як бори чӣ мегӯям, барои чӣ ки зан ҳақ дорад чӣ хел намуд мехоҳад ҳамин хел либос пӯшад. хоҳад озодӣ либос, озодӣ сухан бояд дар давлат бошад. дар конститутсия навиштагӣ аст. яъне агар озодӣ сухан мегӯем, агар одам ҳақ дорад фикри худшо гап занад. агар мо гӯем ки озодӣ либос пӯшидан, одам ҳақ дорад тамоми намуди либоспӯшӣ ҳақ дорад ки хоҳад пӯшад. агар хоҳад марҳамат сатр мебандад, агар нахоҳад мӯи сари лӯш мегардад ва либосҳои Европ мепӯшад. ҳеҷ кас ҳақ надорад гӯяд ки не ту либоси Европ набояд пӯшӣ. ҳамчунин баровар либоси гӯем сатр, зан агар хоҳад метавонад либоси сатр пӯшад. дар тамоми дунё давлатҳои тараққӣ ду намуд либос пӯшидан иҷозат аст. ва манъ кардани либос пӯшидан ин кори шахсии одам ҳаст. ҳар шахс худаш фикр мекунад чӣ либос пӯшаду чӣ не. вақте ки давлат мегӯяд ба мардум ин либосро пӯшед ва ин либосро набошед, ин ҳуқуқ шикастаи асосии инсонӣ ҳисоб мешавад ва ин набояд бошад дар давлати тараққӣ, дар давлати дунявӣ ин хел корҳо набояд бошад. марҳамат. ва мо мегӯем ки тоҷикон набояд либоси миллӣ пӯшад, гӯем сатр пӯшад, ё ки либосҳое ки тоҷикон мепӯшиданд куртаҳои дароз гӯем да, мо ки иҷозат нест, тоқӣ пӯшидан иҷозат нест, вале либоси миллии ҷутӣ, марҳамат, либоси миллии ҷутӣ дар мактабҳо, дар институтҳо, дар маҷлиси олӣ мепӯшанд. марҳамат. ана ҳамин тавр. мумкин шумо таърихи ин либосро намедонед, ман шуморо ҳозир нақл кардам. ташаккури зиёд барои диққати шумо.